Прокуратураи Генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон тафтиши парвандаи ҷиноятиро бо айбдории Сафарова Зайнабиби Абдураҳмоновна бо моддаҳои 164 монеъ шудан ба гирифтани маълумоти умумии ҳатмӣ 168 ба шавҳар додани духтари ба синни никоҳ нарасида ва 36 қисми 3 138 қисми 3 банди А ҳамчун ташкилкунанда ва дар асоси маслиҳати пешакӣ бо истифода аз ҳолати оҷизона ҷинояти таҷовуз ба номуси духтари ба синни 14-солагӣ нарасида 247 қисми 4 банди Б қалоби ба миқдори махсусан калони кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ба итмом расонида барои моҳиятан баррасӣ намудан ба суд ирсол намуд. тафтиши пешакӣ ба Сафарова Зайнабиби дар он хусус айб эълон намудааст ки ӯ дидаву дониста ба идомаи таҳсили духтари хурдсолаш Сафарова Миҷгона Муродовна ки соли 2008 синфи 4 мактаби миёнаи рақами 9 шаҳри Хуҷандро ба итмом расонида буд, бо мақсади дар оянда ӯро ба марди сарватманд ба шавҳар додан аз 1 сентябри соли 2009 монеъ шудааст. бо ин мақсад Сафарова Зайнабиби бо хоҳиши шаҳрванди Хитой Абуладжиянг Абулайти ки мехост бо духтари хурдсоли ӯ издивоҷ кунад, розӣ шуда аввалҳои моҳи августи соли 2010 дар шаҳри Душанбе хиёбони Рӯдакӣ як хонаи дуҳуҷрадорро иҷора гирифта дидаву дониста ки духтараш ба синни никоҳӣ нарасидааст, пинҳонӣ бо бастани ақди никоҳи динӣ маҷбурӣ миҷгонаи 11-соларо бо Абуладжиянги Абулайти 35-сола ба шавҳар додааст. минбаъд Абуладжиянг Абулайти бо истифода аз ҳолати оҷизонаи миҷгона маҷбуран бо истифодаи зӯроварӣ мунтазам бо ӯ алоқаи ҷинсӣ намуда ӯро ҳомиладор кардааст. Сафарова Зайнабиби ва Абуладжиянг Абулайти аз ин ҳолат воқиф гардида бо мақсади ошкор нагардидани амалҳои ҷиноии худ Сафарова Миҷгонаро ба шаҳри Душанбе оварда дар таваллудхонаи рақами 1 шаҳри Душанбе исқоти ҳамл кардааст. Сафарова Миҷгона бо чунин муносиботи таҳқиромез тоб наоварда соли 2013 ба Прокуратураи Генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо ариза оид ба андешидани чораҳои қонунӣ нисбати модараш ва шаҳрванди Ҷумҳурии Халқии Хитой муроҷиат намуд. инчунин мақомоти тафтишотии пешакӣ ба Сафарова Зайнабиби дар он хусус айб эълон намудааст ки ӯ дар давоми солҳои 2012-2013 ба боварии як қатор шаҳрвандон аз ҷумла Салимдодов, Қосимов, Мустафоқулов, Дилмуроди Қурғун, Яҳьё Самӣ ва Симилзиянг Кайму даромада бо роҳи фиреб дар маҷмӯъ аз онҳо зиёда аз $1 миллион амрикоӣ тасарруф намуда бо номбурдагон дар шакли махсусан калон зарари моддӣ расонидааст. қаблан бо ҳукми коллегияи суддӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди шаҳри Душанбе аз 17 феврали соли 2013 Абуладжиянг Абулайти бо моддаҳои 138 қисми 3 банди А таҷовуз ба номус ва 169 бастани ақди никоҳ бо шахсе ки ба синни никоҳӣ нарасидааст гунаҳгор дониста шуда ба муҳлати 18 сол аз озодӣ маҳрум карда шуд. бо ҳукми коллегияи суддӣ оид ба парвандаҳои ҷиноятии суди шаҳри Душанбе аз 16 сентябри соли 2015 Сафарова Зайнабиби бо айбҳои ба ӯ эълон шуда пурра гунаҳгор дониста шуда ба ӯ ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 29 солу 8 моҳ ва ҷарима ба миқдори 1000 нишондиҳанда барои ҳисобҳо, инчунин аз ҳисоби судшаванда ба фоидаи 7 нафар ҷабрдидаҳо рӯёндани маблағҳои зарари ба онҳо расонида шуда маҳкум карда шуд.